меня презентация мы турецкой компании, да, вот в этом и связано, да? Мы наблюдаем. Вопрос относительно нынешнего регулирования. گفتگوی مستقیم بخش خصوصی اهمیت خاصی دارد در چنین اختشامات و در چنین مکالمه‌های مستقیم آنهای گوناگونی ترقیات به‌واسطه رشد بخش خصوصی را ما می‌توانیم تحلیل کنیم، اشکال کنیم و از جمله باعث فرصتی است که از جانب صاحبکاران از جانب تشکیلات‌های خصوصی این چنین تکلیف‌ها و پیشنهادهای خیلی خوب هم انجام می‌گردد و این هم پهلوی دیگری مثبت این چنین مکالمه‌ها می‌باشد. پیش از همه اون تغییراتی که در سال‌های جاری می‌شد اونها تحلیل خیلی خوب کردن من در نظر دارم صاحبکاران را تحلیل گشت که کدام امورها به فعالیت آنها تاثیر می‌گذارد و تکلیف‌های خوب پیشنهاد کردن برای اون تغییرات‌ها و پیشنهادهایی که می‌تواند به فعالیت خوبی صاحبکاران مساعدت کند. Вот все-таки мне интересно было бы... Изначально мы уже получали много предложений, был утвержден новый закон, более 2 дней. Это разрешить невозможно, для этого надо. муколламаи зидди буҳронӣ ташкил карда шуд ки мақсади асосии он яъне ҷамъ намудани соҳибкорони бузурге ки соҳибкорони бузурги дар ҳудуди ҷумҳурӣ фаъолият мекунанд ва ширкатҳое ки берун аз ҷумҳурӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият мекунанд мақсади асосии ин бигӯем агар баррасӣ намудани пешгирӣ намудани аниқтараш буҳрони иқтисодӣ ки дар ҳудуди ҷумҳурӣ аниҳо фаъолият мекунанд. дар ин конференсе ки шумо ҳузур доштед зиёда аз 52 роҳбарони асосии ширкатҳои бузург иштирок намуданд ва дар он аслан масъалаҳои пешгирӣ намудани буҳрони иқтисодии ҳозира дар назар гирифта шудааст ва дар ин ҷа иштирокчиён аз худи намояндаи давлатӣ намояндаи ҳукумат намояндаи бонки миллӣ намояндаҳои дар се сохтор бигӯем агар конференс рамона карда шудааст ки соҳаи сохтмон соҳаи бигӯем агар тиҷорат ва соҳаи бонкдорӣ ва намояндаи аз вазорати иқтисод инчунин иштирок мекунад ки бисёр масъалаҳое ки бисёри бигӯем агар роҳбарони тиҷоратро ки ба ташвиш оварда шудааст яке аз масъалаҳои баланд шудани доллар ва паст шудани қурби сомонӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ки ин сабаб оварда истод ба паст ва пакоиш овардаи тиҷоратҳои хурду миёна дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон аксарияти он намояндаҳои тиҷорате ки дар ин конференс иштирок карданд ба аксари саволҳои худашон ҷавобҳои қаматбахш гирифтанд ва барои худ як тасаввуроти нави пеш бурдани тиҷорати худро усулҳои дигари пеш гирифтани буҳрони иқтисодӣ дар қадами аввалин дараҷа чӣ хел дар шароите ки имрӯз вобаста аз рақобатпазирӣ ва зиёд шудани бигӯем агар намояндаҳои тиҷоратӣ чӣ гуна метавонад ҳар як соҳибкор тиҷоратҳои худро мутобиқ кунад дар шароити ҳозира ва инчунин онҳо мушкуфона